бародар занг зад гуфт камера ки на бародарҷон iPhone 14 Pro Max ай 16 та овардагим ина нигоҳ кунед ай 16 та овардагим мақсад дим сортай сортой зур шуд мақсад на дим сортай дубликатай мақсад вообще хич намекина чихик састаниш навайд дисин састаниш пачка 1700 сомон дашамбиси дапарто лобоҷи Тоҷикистон доставка бепулай ана кадоми бародаро телефон дошта бошем болош сум бутем бародаро алишида пеш гам безанем шаҳри Қурғонтепа кучай баҳор магазини акай сапон мебародаро кучай баҳор шаҳри Қурғонтепа кучай баҳор магазини акай сапон бозори фаровон дам бародаро магазини акай сапонам кор мекуна дукони 121 уҷадам бародаро точка дорим ина мақсад дем сорта ина вообще хич намекина камераошам хуши кор мекуна ина ақибаш бо ина хай хушруай хисо дам нархш намеададо рафсатсам ина кадомтон бихарем 25 шаҳр нави вилояти хатон ашотимо доставка бепулай мардум TikTok ина бигирен ай мардум TikTok чӣ гуфтани бениҳоят минадорум ки қадастгирӣ мекунем бародаро ҳаматон раҳмати калон дар YouTube телефон тиҷа бизанем YouTube дар бародаро канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бародаро кадоме ай канал мия арзон мекунем метамош ина шумо телефони алиши дошта бошин алиши дар бародаро қирған бин шаҳри Қурғонтепа кучаи баҳор бародаро ина марҳамат тамошо кунед